Алло. Салом алейкум, таксофарки ба рӯи кор гӯш мекунем. Аправай тоҷикӣ дар Иван ва Яндекс такси бале мешава бародар ва нафарои ки тамошо дорен ҳамин шаҳрҳое ки шумо дидестем бародаро дар ҳамҷа мешава ба правои тоҷикӣ Яндекс такси кор карда ба шарте ки 3 сол стаж дошта бошем. Сити мобил. Макс, дар ҳамин шаҳрҳое ки ман гуфтагием дар ҳамҷа Сити мобил мешава подключат карда? Не, Сити мобил тока да Питер мешава, фарқ надора правои Русия, Тоҷикия, ҳамин 3 сол стаж дошта боша, мошин шаид 2014-15 боло боша, 100% қабулш мекунам. салом дӯстон, ҳоли шумо қарор доред дар канали барори кор. ҳаматон да ҳазор раҳмати калон ки бачаҳо лайк меонен, комментария менависен. ҳаматон да бачаҳо ҳазор раҳмати калон. ина ҳамрӯз бигем ки фаро расид. Ассалому алайкум бачаҳо, ҳама каса созан хубен. Мақсад ма ирӯз дар канали Акай Баха, бояд Акай Бахара савол ҷавоб кунам. Хаби ман салом алейкум ба гавзан. Ана коли гапаша гӯш кунед, саволш метем карочи ки чӣ нақшаҳо дора. Рафтем. Кадом рӯз расид? ана бачаҳо ҳамрӯз фаро расид ки бисоито менависен ки имена дар Инстаграм менависен батл. ина ҳамин рӯз ина ман вуҷе фикри хима кардам кира хати ки батл монем чико кунем барои ҳамин сабаб гуфтем як видео кунем дар видео чахчах кунем. агар кадоме ки намедона Инстаграм хима я реклама кунем ҷиган дорам Инстаграм хима я Инстаграм Акай Баха меброя дар Инстаграм да бинависен кира хати ки батл монем дар комментариям ҳатман бинависен. бугӯ иҷа дар Инстаграм Макс меброя. ҳа инҷа дар Инстаграм Макс меброя. я балоку наброя. оператор иҷа дар Инстаграм. короче салом алейкум дема чӣ нақшаҳо дорем? Батл гуфтесен се рӯзи демидардам батл мемонам кира батл мемонем? ман ҳами на самом деле грубо говоря ямо зиёдтар бигем фикр кардам ҳами нашод батл мехоҳам ки Акай босамонам, яъне ки хати Йоген розие? хайр кози ман намедонам шумо просто мехоҳед ҳамро батл монед? ман ҳамида мехоҳам ки батл монам Йогена қати Акай бос. Акай Йогена қати Акай бос. чуба ёра барои чӣ Акай бос хай чӣ бигем бисёр репои андеграунд мехонад худам да маъқулай репоиш вай как минимум хай дар реп бисёр пешравӣ кардагиай лекин батл ягон бор кардагӣ неста дар карьераш правильно просто мехоҳед батли боса бинед ку бинем ҳама одам чӣ хел тайёрӣ мебинад Йоген хай как раз Йоген барои чӣ Йоген ваям чӣ мегӯянд мафкураш мегӯянд чӣ мегӯянд ку мутрибот хитакади мутриботи созад как раз ята бигем ки ғамзада меша ята дига андеграунд нигер мегӯянд нигер нигер нест просто ҳозир шумо мехоҳед ки ҳамеро батл монен аки ждат дорен ки ваё ҷавобошрози ҳастанд ё не вале аниқ неста ки ҳозир аниқ неста не ки и чиста мнение химае ки ман ҳамин одаморо аки чӣ хел бигӯм метавонам ки ҳамин одаморо батл монам бачаҳо як чиз дигар гуфта намонам мо айвакасай химо номероша алиш кардагим ина номеро айвакасай нав кадомда билетои дистансиони дар кораи либо чӣ хеле дар кор боша айгиҷои дар кор боша метавонем занг бизанем дистансиони получат кунем агар мехоҳем ки офис планерна дом 15 биёен ай офис бигирем билетои худтона мерем ғайри бос Йоген бо кира батл мемонем аки ма дар чандин видео гуфтагим ки агар батл монам як бора 2-3 каса монам ба ҳамин хотир ман ҳозир пурсидам ки ғайри ё кие бо батл ана ки ғайри ё мехоҳам ки Шамана қати звер хитсакади ҳами ма пеши гаптон да бахшиш як чиз да ҳайронам вешна да ҳар барноматон да ҳар видеое ки мекунед мегӯянд ки мухлисо короче комментария да бинависен мехоҳем кира қати ки батл монем ба ма аҳамият метун бисёр ленда мегӯянд ралика мегӯянд райдера мегӯянд бо кия бо бисёр одамоеро мегӯянд ки шумо барномаи навбатӣ мекунед не ки бода бураям мо гап намезанем бо намегӯем ки короче хай моро батл мемонем хит кардам очень вопроси хороший вопрос мегӯям вопроси зур ништяк
сарат зур кор кард. Мутрибот. Короче, на самом деле саволи зур додӣ нишчак. ӯ одамое ки хайне ози например ки бисторӣ мехоҳанд ку бисторӣ одамо мехоҳанд ман мехоҳам ки батли амро бинам мардак барӣ не ким ки баё як гонорариё меган магарам ки ман ҳами хай корхонара буфурӯшум батл монум баёра баё гонорариё вазбинем баъд меган барои ҳамун сабаб Значит, ай сабабе ки ралли лен лен намекунам ку гуфта буд намекунам баёдаста ма каме рӯж қати ма гап зада будам гуфта буд намекунам короче хай мисол даму репероира ки бисёда комменто меган да ни тоқаи райдер ралли ки ёне бо бисораам хеле батлеро ки да коммент бисо меган шумо батл вайро намемонен аю сабабе ки гонорар бисо меганам хе гонорари бисёри бад меган барои сабаб хай ки ҳозир ман на монетизатсия кор мекунам на ягон вай кор мекунам барои ҳамун сабаб ки исторби ки 80% бусӯзи аи батл смисл нестай хай ин конкурс чӣ мешава бо аю хати 50 на 50 намеша ақаллан 50% ин конкурсе ки ҳозир бояд ки шава ин конкурс бояд шава ҳамин конкурсе ки мезгаронам ҳамин фоидаеш ки чансе мемонад например ин батлероро гуфтум ку метавонам ки ҳамёра батл монам ҳозир ба фоидаи ин конкурс тоқа мебос ҳамёра гонораро ҳамёра мебурорам метавонам ки ҳамин одаморо например бо ягон сим дига хай палибомо мебурояву не метавонам ҳамёра бимонам нияда ҳаста райдер ралли ки ёра по-любому мада мардак бари нияда ҳаста ки я бо батли райдера ай пеш бинам значит ки баъди конкурс бо конкурс мекунен хай мебинем бо батл мебинем ҳозир ҳама дасти хичонаяк ҳама видео конкурс кай мебурои хайохи хай ки мошина уже тайёрану вақти соати биёяк ҳама корбор бисорак худ дисти сафеда балоношан бучида хуб ма 100% сёмкаш сёмкаш оператор кам яди кора бине насиб шо мекунем оператора ҳамун гапҳост барои чӣ мехоҳам ки например шаман ҳақиқати зивер идта бовар кунен болои битаку хайку мекафонанда ё ҳардаш да бит зуране ки ё да бит бовар ки зуран ака да бит даиҷа як аз зура ма иму да тавон медавам ки бит дайро он мекуна бот барои ҳамин сабаб ёро мехоҳам ки бимонам на самом деле да бит безеби бад мекунам ёрам ранги ҳаме кия ё генубосан ё ки уже ё аки иҷа шаман 100%ови гатовай шаман нави кавизов дод ку нави хатима гап задам нави агар дурӯғ нагум нави гуфт ки пакаштама батл намекунам пакашта гуфт ман батл намекунам лекин гуфт ягон гап хабар шид любое время акай баха гуфт ман қаттам любой видео период ака боша ҳой бугу лекин ман пака батл намекунам аз звере ки зверам ваям бигем тайёрай лекин ман фикр мекунам чем ай батли звер шаман ай ки босо ёген зур мефера ман барои мегӯям ку ду батл як рӯз да може се батл да як рӯз кунам семиш ки хай ки семиш вақте ки далери беник далери беник хай намедонам мешава далери беник хати маҳлӣ мешава не акам як мегӯям ку як батли кардам дар кора ки чӣ қадар баъди последний батли мо например аки нави қати марио буд батл ба ҳамун качествои боло қати бурем да хай барона батл мон карлеона батл мон бо ки качествои баланд ҳозир гуфти комментон хай биё чи бекор офиса мефурӯши яташа батл мемонӣ хай батл бекор мемонӣ меаи хонада компютерро кор кардан мегирӣ хай нахоҳай батлшона қалам як компютери ҳалол нашава суми чиш монетизатсия суми дахоти дромаданашон не на самом деле ё гапҳои чизан чӣ бигӯм бефоидаан аки мо медонем ки ҳама медонанд ки баром аке баром батл намекунад даже муҳтоҷи батлам нест як чи айдака ҳамо акай беҳрӯзам баром беҳрӯзам карлеонам любой таш
ҳами сферада метроян ҳами любой кас ба кор кеса ки ҳаст пул кор куна ҳами ягон чизи соз боша ман хиёл мекунам меминем батл метроя o'zi гап да ҳамуай фаҳмо гап да ҳамуаю лекин муз яке o'zi ма бихезм бугум ки ма не ма бихезм бугум ма ира қатъи батл унум ира ма қатъи батл охир ма o'zi ҳами худам медонам ки то шо ту гуфтес ҳама одамора наметонам зурум может намерасаву зурумам бирасаву чӣ дар кор ҳама всё своего время брат ҳама вақти хиша барои ҳамун сабаб хай акай боз қатъи акай йоген хай акай боз пастани дастивяза қатъимон ҳама 100%. На самом деле хата акай йоген ягон бо гап задаги нестам агар ягон таш ҳамин видеои ма дидеса бошен ҳамҷара бибирен ҳами акай йоген да партоен я связа бироя я бинависа дар инстаграм бо хеле соз меша фақат чақчақ кунем агар ки гапом бипаза марҳамат ман боварӣ дорам ки ёгинам розӣ мешава барои ки дар москва барои чӣ вай гуфтам бо вай дар москва зури бад мешид як қадам раҳ хеле успеҳ кинен кувака и фикри маҳа успеҳ кинен хатишон маслиҳат кинен рӯзи батлшона монен бигӯен ки гонораротуна ба мегирен ё ки маслиҳат кинен бигӯен ки ҳам мобайн да ҳами қапла мегирен ба конкурса мемонӣ ку палбон гонорарои вай аи мешава ба конкурса мемонӣ палбон бачако сразу билетоша мегиранд ки батл қарибтарак шавад ака иҳои фикри трам зураюне ки пул да мобайн гуфта ба фикрам ки батл одамхӯрӣ мешавад ба фикрам ки як сол пеш ма гуфта будам ки ма тайёрам менам хали роди 500 000 буди ва 400 000 намедонам ҳама хел да мобайн мунам ма одамоя номоша гирифта будам ки гирифтагӣ будам ки ҳама одамо биёянд тадбир мешинем хеле бибира пула бигира бирава ягон таш пайдо нашид беғаза як одам хай ҳамо раҳматӣ беғаза ҳамон ягон одам пайдо нашид актори охи хеле да маълум меша ки ҳеч кахи чон дили пур надоранд ки мебиранд видео биромада буд ё 2 соат пеш ё баъди видео 2 ё 3 соат пеш ҳами баъд занг задак ма тайёрам гуфт видео визов хай занг задак ма тайёрам гуфт любой хел любой ташқайти гуфт чизи соза ма тайёрам биё гуфт ма тайёрам ҳеч кар нашид ягон кас дига баъд пайдо нашид барои ҳамин сабаб хеле ягон кас ҳам намекунад по-любому ӯ одам может я барабараш ба кадом хотир батл мекунад ба ӯ хотире ки ягон сум бимонад хай мекунад ки буги ҳам обрӯ буги ҳам пул шарта просто пул мақсад ихеда чихеле ҳам мезанад вақти чихеле ина мо то охири мо ҳам медонем ки агар бирем дар хона хоб кунем неста ягон чи немҷа биёем корам набоша мардамон ҳамҷа фридагӣ боша ҳаста ягон чи миёем ҳам мобайн да ки пул боша тайёрӣ мебинанд ки ин хелам боша бо ма да выгод намеша ман хел бахшиш пеш каптонта ҳами ҳар чорош хоҳиш дорам ки короче агар каданиян ҳами хеле да розӣ шаванд маслиҳатда мобайн да пул дилтон пурае ки мебирӣ нахоҳ ки дил дахил тайёр бин бачаи спорта яки диди ки зади ягон короче 20 сум неу 10 сум неу 20 сум гирифти да не мада идам плюси ваз бин меша ки бо ҳамун саҳна бо гармтари бад меша ида мада плюси ваз бин меша мада ма 100% тайёрум ма 100% мефаҳмам ки ҳама хеле шава но ма барои чӣ хеле гуфтам ки фикри ӯ одаме ки кадоме ки бой мечия мешава ки на кадоми одаме мебира 70% пула мегирад кадоми одаме бой мечия 30% ихелан мешава ин хелиам 70 не 80 ба 20 мешава ки 80 ба 20 ихе мешава одаме ки бой мечия просто так намерава хай ягон чӣ гап хабар мешава 80 ба 20 не зура ана хай короче ма алоқа да бирояна ма дар любой ами мултимато тайёрум самое главное ки ами общий язык хотя батлерое ки оз ман номша гирифтум хотя одамо общий язык биёвем по-любому чӣ барем тамом хай по-любому сурати 4 кас ҳар чор шада ковер мемонем ки
мақсад бидулоян ва ё хучунам тамошо кунан. Самое главное, мы хотим сейчас мы по-любому да связем, а как бы всякий почти харус хотим да связь гамзан, а как зверам хешаманам айхмуна дамджа, фақат йогин. И ё хотим просто что конкретно отдельно хотим мы гамзан. Хай бачако поделиться кунан да видеоро йогинда. Мешава. Беҳтар мешава. Ҳо 100 фоиз мешава. Хай Максҷон да меҳмонии мо буди или мо да меҳмонии ту будем аз рамати калон? Номаълум. Гап нест Макс. Маълум ака. Макс зурай. И одам ба зурай. Айра хидурай. Бо Зурай. Кемболи серано зурай. Серано зурай. Худо нигаҳбонтон бачаҳако, фикрои акай ба хами буд. Мақсад шуморо фикротона дар комент бинависен. Лайк монед дига нанависен. Ҳама одамиро ки ҳозир мо гуфтем ки шумо бисёр дар коментҳо менависен. Ман бовар ки комент бисёр мехонам. Даромадам хонду фақат номои ҳамо буд. Дига нанависен барое ки медонем ки худаш гуфт акай баха зуруш намераса оли увода. Оли конкурси дим сарчид ба метоне бинависен а? Не чуба зур мешава. Конкурси дим шасар ки акай баха. Эсли чо акай баха конкурс ардодан. Яъне ки намедонем ки гаште ҳоли ҳам мошин фасон кардестай. Ин мошинро барои туи арӯсо мегирен шумо касе мебараш. Номаълум. Хане кадо мебра машина ҳалол бира гуфта барои туи маъракаҳота хизмат мегирем. Дидеси худ чихе даво паро кардесам. Ҳамаячи дасти ма да эслчоли. Барои бачаҳако ҳазор раҳмати калон я бори дига барои дастгиритон комментария лайк ами конкурсе ма кардесам ози как минимум бисториш чизай против бароям конкурс. Ман конкурса барои чӣ кардесам ки ба ӯ сабабе ки я батл шумо бисёритон батл гуфтед. Ози ба фикрим беғаза ма ягон кас батл ами намондесай барои чӣ ки ягон нест фоида нест. бароям сабаб акмада фоида ҳами қай ки ами корхонаҳо бо далши реклама мекунам ҳами қаш фоида ида мада плюси ништякай лекин бо манам мефора ки ягон батл матлам хман бишинам тамошо кунам хман завқи батл тамошо кини дорум бароям сабаб конкурс кардем фоидааш намегирем оста да патери медем ки одамои калоношонам батл монем. Чӣ гуфтем? Я чӣ пурсим ака? То ҷои ман медонам дигарам корхона дар рекламарам дар кор нест. Ҳамин имина батл мондан барои реклама ё ягон кайфият дига дорад? Дар корхона дигар рекламарам дар кор нест хиёл мекунӣ. Ҳамун аудиторияи репер, мухлисои репер уже 99% медонад ки барои кор чӣ ҳастай. Не, ман медонам ҳастай. Ака чӣ бугум? И баҳона батл тамошо кардан мехоҳӣ, не? Ака бугум ки чиста барои кайфияти худам и дурӯғ мешавад. Мардак бари. Хеле бугем ки 70% барои кайфияти рекламаи офис, а 30% кайфияти худам. Бас явно бисёр ами любой одам мепурса ки медони ки ман чӣ хеле одам кадоми чизе ки пурсид я мехоҳам ки ҳама одама коша буд кунам. Барои ҳам сабаб бисёри менависам батл. Да як рӯз аки бисёри ман бугум ки як қиёмат дурӯғ мешавад. Ами як рӯз ҳеҷ кана нависа 4-5 одам менависа ака ягон батл намемонӣ, ягон батл намемонӣ. 4-5 каси агарам бо дастгирӣ кунам зур мешавад. Якози ками мо да яко да ҳамчи одамои хумон ки ҳама навис меяку. Номшанаги реклама мешавад. Ҳама навис ки ҳамин кора ки ман кор кардам. Ягон кас ба ман нависа конкурс ки конкурса ман хидмат пеши худам пешмат кардам. Барои батл. Барои ҳамин бачаҳако я бори дига намефаҳмам қайти ҳамин одамо се бошед хайрихиш кесем бо чахтар дорем. Последний гап мегум мир вашему дому. Макс у нас в гостях. Let's go. Благодаро кадои мехоҳад картаи Тинькофф бигира барои шумо вообще мушкилие нест. Ин видео десин описанида ҳастай. Медорен силка да силка номтона қатъи фамилиятон отчестватон менависен дар оҷа ҳамаш ҳастай. Год рождениятонро менависен ба номери телефона. менеҷерои Тинькофф шуморо занг мезананд куҷое ки бигӯен аген шумо да кадом время бигӯен ҳамон времада меёранд метиҳандтон. Шуморо картаи Тинькофф ва метиҳанд кашилоку и карташ хати. Агар кадоми дигаре ки мехоҳад ки картаи Тинькофф бигира ба логотипи барори кор идам мушкилое нест. Метавонем ки офис биёен, офис дар шаҳри Санкт-Петербург ай Планерная дом 15 мебиёен ай офис шуморо қатъи логотипи Тинькофф метиҳанд. Плюси Тинькофф на самом деле бисёр ай.
تو میتونین که نه کم پلیس هم میگن که میتونین که شما تاجیکستان، ارمنیا، ازبکستان، قرقیزستان تا 50,000 روبل را روی کنین به یکم کمیسیون. اول 20,000 بود، از بو 50,000 کرد. با هسته که تو نپمیر با کارت تینکوف اگر شما زپرافه کنین، لبا ای مغازینو لینتا، اگه مغازینوی کلان خرید کنین، شما دا با بونوس میبیاد. در کارتای تینکوف خودتون عدل بونوس میبیاد. برای هم سبب بچه که کدوم دا اینترس نباشه، وجه ما همه گپ ما گفتم. میر واش مدومو باخ واسل گستیخ. Let's go.